салом алейкум дӯстони азиз, созе назен саломатиё хубай тамошобинони азиз. имрӯз мехоҳам либосҳои кӯдаконаро нишон диҳам тона беҳад фасонакам амқа хушручан ҳамаш двоика духтаро акция рафтестай 3 донаш 100 сомон. марҳамат бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, подвал, 7 дарвоза, 2 қатор. аз машмода нишон метам беҳад новинкаҳои бисёр омадагия. инаи тройкаям ҳами 3 либосаш 100 сомонай. инош двойкай, уш тройкай, инош двойкаян. ҷа ҳам ғавсакош ҳастай, ҳам тунукош ҳастай. хулас интихоб беҳадам бисёра. инаи моделорам бинен чӣ хушручаян. мана ҳамаи ҳамино мана 3 либос 100 сомон. ана баъд инаи модели новинка чанд расветка омадай. ина касе дорожный патруль барои кӯдако мехост. марҳамат омадагиай бачагӣ 1 сола 2 сола дай размер 4 расветка омадагиай коричневый, зард. ана баъд бо ҳастай сиёҳшон ба фикрам хулас хушрӯай материалошон. бо биён айпеш хитом бинен. баъд ана ё борои новинка духтарако ино ами то 3 солара мешаванд размер. марҳамат ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ. мана 3 либос 100 сомон. ина расветкоша бинен чихе фасонакай хушручаян духтаро. марҳамат ҳамаи ҳамино бори новинка то 2-3 солара мешава. ина нархшон 3 либос 100 сомон. ана баъд духтарона омадай. ҳозир ма духтаришам шумода нишон метам. ина ино ҳамаш бачагиян. ана баъд духтариша бинен идофаш духтариёш бо инамхе абадокча дорам падарка. мана иноям ҳами 3 донаш 100 сомон. мана бинен чихе хушручай 3 либос 100 сомон. рақамҳои савдогарам мемонам. доставка надоранд. мабодо мисол ҷошона наёфтен метонен нависеншона бо суроғара айхчон гирен. шубиша бинен духтаро. инаям модели новинка. ина брижачашкати диден 3 100 сомон. чанд расветка дора. расветкаи фасонак. инам ами то 3 солара размер ҳастай. манам кабутам нишон тед. ина якчай дига аз анаи модел бо омад духтаро бинен хушрубиша. иям ҳамихе 3 либосаш 100 сомон. духтарако инаи бори новинкай бинен то 2 солара размер ҳаста. ина брукчаш баъд ана футболкачаошон ази озима расветкоша нишон метам. мана хушручан. марҳамат биёен бо айпеш хитом бинен. ина кабутуш ҳастай, зардуш ҳастай. мана бо сери дора. чандта рангай. мана баъд анаи хеле ранг дора. и чомнасиняй духтаро. марҳамат ишам фасонакай. интихоб бисёрай духтаро. касе дар корай марҳамат биёен бо айпеш бинед. баъд инчунин сумкача овардагиян. инаи сумкачаоям 3 донаш 100 сомонай. мана духтаро касе дар кора иҷа интихоб хеле зиёдай. мана 3 100 сомон. кадомеша мегирен духтарако 3 100 сомонай. мошобинот тройкаҳои новинка 3 либос 100 сомон. марҳамат на футболка рубашка баъд амхе брукча дорада бирмуда беҳад хушрӯ. мана инам ҳамхел 3 либосаш 100 сомонай. бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза. яна 7 дарвоза подвал духтаро 2 қатор. ина инҷа чӣ либосе ки мебинен 3 либосаш 100 сомонай. марҳамат рақамҳои савдогарам мемонам. барои суроғара яке наёфтен хучонда занг занен. интихоб бисёрай. нависеншона бо ҳар рӯз бори новинка доранд. ана баъд нигоҳ кунен инаи тройкаяй. тройкаям ҳамхел 3 либос 100 сомонай.